боздошт ва эҳтимоли истирдоди як ҳамкори иззат-амон аз Русия ба Тоҷикистон. модару бародари Анора Саркорованро дар Душанбе бозпурсӣ карданд. The Economist ҳамзамон дар ду кишвари Осиёи Марказӣ бесуботиҳоро пешбинӣ мекунад. эмомалӣ Холов ҳамкори собиқи иззат-амонро бо дархости Тоҷикистон дар вилояти Курски Русия дастгир карданд. пайвандонаш ташвиш доранд ки эҳтимол ӯ ба зудӣ ба Душанбе фиристода шавад. мақомоти Тоҷикистон шаҳр намедиҳанд, аммо дар номае аз ҷониби Русия навиштанд ки ӯ аз моҳи марти соли 2021 дар ҷустуҷуст. наздиконаш гуфтанд, Холов ба тундгароӣ гумонбар аст. эмомалӣ Холови 30 сола зодаи Данғара буда чанд сол боз дар Русия кору зиндагӣ дорад. ӯ дар маркази тоҷикони зери раҳбари Иззат-Амон ихтиёрӣ ҳамчун волонтёр фаъолият дошта дар аҳди пандемияи коронавирус ба муҳоҷирони дармонда мадад кардааст. дар номаи шӯъбаи корҳои дохилии Гаршиченский ба додситони ҳамин ноҳия низ гуфтаанд, эмомалӣ Холов бар асоси муроҷиати сардори шӯъбаи корҳои дохилии Данғара Ҳафиззода П.Х. аз 3 марти соли 2021 дар пай гардааст. аз замони боздошт ва ҳабси Иззат-Амон то ин дам маркази тоҷикони зери раҳбарии ӯ баста ва чанде аз ҳамкоронаш дар Русия мавриди таъқибу таҳдид қарор гирифтаанд. маъмурони раёсати мубориза бо ҷиноятҳои созмон ёфтаи Вазорати корҳои дохилӣ субҳи 27 июн модари 68 сола ва бародари Анора Саркорова, журналисти мустақили тоҷикро, ки нооромиҳоро дар Бадахшон дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайваста инъикос мекард, аз хонаашон дар Душанбе бо худ бурда баъди бозпурсӣ раҳо карданд. бино ба иттилои Радио Озодӣ ба нақл аз худи Саркорова, мақомот аз онҳо дар бораи фаъолияташ пурсида, аз ин роҳ мехоҳанд ба ӯ фишор биёранд то дигар дар бораи қонуншиканиҳо ва нақси ҳуқуқи инсон нанависад. мақомоти интизомии Тоҷикистон ин гуфтаҳоро шарҳ надоданд. Анора Саркорова гуфта, ки пештар аз ин маъмурони амниятӣ дар Бадахшон ба хонаи хешовандони ӯ аз ҷумла холаву тағояш рафта дар бораи дар куҷо будани худаш ва макони зиндагии модараш пурсиданд. хабарнигори тоҷик, ки худаш зодаи Бадахшон аст, нооромиҳои чанд соли охир ва бахусус моҳи майи имсолро дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон пайваста дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва баъзе аз расонаҳои хориҷӣ инъикос мекард. Анора Саркорова то соли 2018 хабарнигори бахши русии BBC дар Тоҷикистон буд ва барои фаъолияти хабарнигорӣ ва инъикоси бетарафонаи таҳаввулот аз ҷумла ҳодисаҳои Бадахшон дигар аз ҳаққи кор дар Тоҷикистон маҳрум шуд. нашрияи бритониёии The Economist 9 кишвари ҷаҳонро номбар кардааст, ки ба далели афзоиши қимати маҳсулоти хӯрокворӣ ва воситаҳои энержӣ дар 12 моҳи оянда эҳтимол нооромиҳо ба вуҷуд ояд. дар байни ин 9 кишваре, ки онҳо эҳтимоли баланди ба вуҷуд омадани бетартибиҳо вуҷуд дорад, ду кишвари Осиёи Марказӣ номбар шудаанд, аммо Тоҷикистон дар ин рӯйхат зикр нашудааст. дар маводи нашрия мушкилоти ҷойдоштаи марбут ба амнияти озуқаворӣ ва энергетикӣ дар ҷаҳон бар асари пандемия ва муноқишаи низомии Русия ва Украина мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. Қирғизистон ба рӯйхати кишварҳое шомил шудааст, ки солҳои наздиктарин дар он рух додани нооромиҳо аз эҳтимол дур нест. сатҳи пешгӯиро коршиносон баланд арзёбӣ мекунанд. ба ҷуз Қирғизистон, ки ҳимоя аз ҳуқуқ ва озодиҳо барои мардумаш кори муқаррарист, ба ин рӯйхат ба таври ногаҳонӣ Туркманистон низ шомил гардидааст, ки маъмулан мардуми он ба ҳама азобу уқубати зиндагӣ сабро пеша мекунанд. ҳамчунин дар Покистон, Туркия, Перу ва 4 кишвари Африқо – Миср, Тунис, Уганда ва Ҷумҳурии Африқои Ҷанубӣ низ буҳрони иҷтимоӣ сиёсӣ ба амал омада метавонад. муаллифи нашрия менависад, дар 30 соли истиқлолияти давлатӣ дар Қирғизистон 3 раис ҷумҳур аз мақомаш барканор шуданд. ин буд шарҳи хабарҳо то ин дам. хайр бо мо бошед.